بزا همه دنیا بدونه از تو فقط هست یه دونه، مثل تو نیست هرچی بگردم. عاشق تو هم من یه تنه، نبزم رو دستات میزنه، من با تو عشقو پیدا کردم. خدا دوستم داشته چقدر، از تو یکی ساخته فقط، دنیا رو دوتایی بسازی. کاش که من و تو جور بشیم، از این اسودا دور بشیم. ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайк подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонро раҳмат дӯстони азизам. Аз ҳаматон миннатдорам. ҳаррӯза подписчикое ки дар канали ман меҳмон шудаистен, ҳама каса хуш омаден. Хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген, дар омада тамошо мекунед. Подписчикои паста яъни ма ҳаматонро аз барои Аллоҳ дӯст медорам дӯстони беҳтаринам. ин қадар суханои хуб менависен, видеои ман тамошо мекунед, маҳқул кардаген. аз ҳаматон миннатдорам. баъд ҳамин аввали наворда гуфтаниём ки канали ма танҳо барои занҳои дӯстони азиз, фақат занако тамошо кунен. ман да просмотри бисёр дар кор неста. ягон мардак канали ма тамошо накуна. агар бошен буроен ай канали ма танҳо барои занҳо. ман медонам канали занакӣ да ягон мард интересна нестае ки дар омада тамошо кунаю. хай бо як бор гуфта мегузарам да ҳамин наворум. хешу таборо фарқ надора. кадоми мардак ай тамошо мекуна, ай канали ма буроен тамошо накунен, фақат занҳо тамошо кунанд тамом. 20 февралда ден рожденияи бачаҷонам буд, Иброҳимҷон 11 солаш шуд аз Салиочаш. инам хай хона меҳмон омадагӣ буд, хай донагӣ сос кардам, камтар дастархона криват кардам. наки хали тарзи тайёр кардани хӯрока пурра карда нишон надодум. дар каналам ҳамин оша тайёр карданаш як бисёра бо нишон медодум, агар хай бо бемаънаи бад мешава. хай ҷа салат кардам, нон буридам, ош кардам, дастархон соз кардам. дастархонам видео накардам баъди соз карда шуданаш. нам хали шиштем, ҳама каса ҷиҳаном омадагӣ буданд, қайним, баъд ки авсуном омадагӣ буд, янгам омадагӣ буд, ҳама каса шиштем. кӯдакода завтрак тайёр кардем. инам хали хлеби багет фитнеса гирифта бори как мебурем. баъд болошда шоколадная паста шакида чӣ намуд ягодкае ки боша хонада ҳам болошда мемонад. ма голубика мондам. баъд бо болошда миндалини лепестки мерезем. баъд то қаҳамия намехӯранд. пеша ин масалан каша ягон намуд каша мехӯранд. баъд ай болош инами чия хлеби тайёр кардагима. از تو یکی ساخته فقط، دنیا رو دوتایی بسازی. کاش که من و تو جور بشیم، از این اسودا دور بشیم، یک شب رویایی بسازی. یک شب رویایی بسازی. بزا همه دنیا بدونه از تو فقط هست یه دونه، مثل تو نیست هرچی بگردم. عاشق تو هم من یه تنه، نبزم رو دستات میزنه. иҷада кофе тайёр кардем. якта хоҳарак навистае ки тарзи тайёр кардани кофетона нишонтия чихе тайёр мекунен. инами обычно тайёр мекунам хоҳарҷони ма чӣ надорам, кафеварка надорам, хонада ҷои мондан надорам, барои ҳамин намегирам. чи ма кофеи талхака дӯст медорам. ба хайни иҷа тайёр кардам, пешуда сливки мондагиам. баъзе вақт сливки меандозам, а так бисёр вақт ҳами кофеи талхаки бе шакар ҳам хел мехӯрам. ана инуш боша. бо дигаррӯзаи завтракда тухм бирён кардагиам, хлеб да арахисовая паста шакидам, сир майда кардам. ба ҳамин тарз ҳамамондам хали завтрак тайёр кардагиам. баъд дӯстони азизи ма и ҳамин пухтупазу видеое ки мекунам, и ҳамаш да як рӯз нестае. чанд рӯза навороя ма якта мекунам, ба як влог када монтаж када мемонам. апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ма да телеграм канал кушодагиам, кадоме ки да канали ма нав меҳмон мешава намедонен, силкаша да якум комментария мемонам. кадомитон ки телеграм дошта бошен, марҳамат дароин подписатсия кунен. канали телеграм ман беҳтаринай. ҳар рӯза куҷо мерам, чӣ кор мекунам, сурат мегирам, мепартом. пухту пазоя пеш а ютуб якум да телеграм мепартом, баъд да ису мебиёя. хулоса каналум беҳтаринай дӯстони азизам, дароин подписатсия кунен, пушаймон намешаве. баъд бо яктаи дига чат ҳастай, ҳамо главный канал чат дора.
дабулои суратак меҷиқен чат меброя ҳаму ҷадаям духтаро даромадагиян аяму главный канал чат дарафтагиян уҷада комментария нависта мешава саволу ҷавоб переписка мекунанд ай ҳамаи ҳами давлато фақат тоҷикои хидмотзанако ҳастанд ҳама занакои шудор кӯдакдор бама не инам хали саволу ҷавоб мекунем гап мекунем 24 соат у группамон дам намегира барои чӣ дам намегира барои он ки ай ҳамаи давлато ҳастанд дар баъзе ҷо шабай дар баъзе ҷош рӯзай инам хали ба навбат даромада гап кардан мегиранд шумо нам дароен зиқ намешавед бо як бори дигар гуфта мегузарам канали ма танҳо барои занҳоя ютуб каналум телеграм каналум ягон мард канали мада надурая тамошоям накуна фақат занҳо иҷада ай пятёрочка меваги заказ кардум баъд ами ҳамаша шушта сачоқчакати қоқ карда баъд мемонам рӯи столда пеш ҳами хел мемодум кӯдакое мегуфтум ки худотон гирен шуен баъд хӯрен аҳози боша мақсуҷон гирифтам хе хӯрдан мегира барои ҳамин ҳозирашда ҳамаша шушта тоза карда мемонам мевагия шӯи тез безеб мешава не ки михай қоқ карда ки мони ҳичи намешуда меистодаи хушрӯ ба уҷа ду дона себуш пусидагӣ буд пуст карда реза карда мондум тарелкада графини оба дар як ҳафта як маротибаам хел мегирам полностью дуруношкати мешӯем тоза мекунам хай беруноша қоқ мекунам дарунша не баъд инам хел оба пур карданда камтарак аввал оба мерезуму ҳамо крайникчаша мекушам ки хай ягон мағзова намонда бошада тоза ки шуд баъд оби тоза пур карда мемонам беҳад удобния кӯдако мегиранд мехӯранд хали бардошта оба намерезиём крайникша мекушоӣ барои кӯдак осонай ия ма хела сол пеш гирифтагӣ будам бисёриҳо ссилка пурсидагӣ буданд хай мондагӣ будам шунаю чиай агар ки гирифтанӣ бошаен гирен беҳад удобняй ҳа ба вақте ки ма гирифтагӣ будам о вақт 1650 рубл буд ҳозир боша 3500 шудагӣ абетида барои кӯдакҳо картошка бирён кардам болошда листья салата помидор бодиринг мондагиём тагушта лаваш иҷада салати свежий тайёр кардагиём помидор бодиринг пиёзи сурх листья салата тамом камтарак намак кардагиём ана иҷада боша маҳи кабоб тайёр кардагӣ будам тарзи тайёр карданаша пурра карда нишон надодум дар каналум ҳастай беҳад ба мазза мебиёяд шумонам тайёр кунед дар кор боша ссилкаша мемонам нависен дар комментария кӯдакода гарячи шоколад тайёр кардаем инами пачкачаода худаш тайёрай дарунушда шакар сливки ҳамаи чӣ дора ҳар як стаканда яктаги пачкачая меандозем ширам ки наандозем мешаваю неким кӯдакои ма дӯст медорам барои ҳамин бо камтараки ширам рехтам инам хел ҳар як стаканда яктаги пачкачаша рехта кипитоки ҷӯш мерезем ай болош мешава ками полностью кипиток резен шир наандозен ба хотири худтон ай сабабе ки кӯдакои ма дӯст медорам бо инами камтараки ай болош шир рехтам баъд алараш мекунем мекобем ба мазаак мешава кӯдак хӯрак завтракда омлет тайёр кардагӣ будам ҳамин як тиша навор кардагиём не ки да ҳамамон ба ҳамин тарз тайёр карда додагиём як тиша видео кардам тамом бои дигар рӯзай гуфтам ку ҳа рӯза видеоям хали пухтупаза съёмка карда ба якта мекунам монтаж мекунам иш овсяная кашаяй ана иҷада боша барои обеди стейк тайёр кардам гӯштам хали тунук мебурем камтараки намак приправа соевый соус мекунем и соки гӯшт худаш буромадагиай баъд да стейк пазак фольгая мондам хеле гӯштоям мемонему кришкаша мепушаем меистам хел ягон 10 минут меиста тайёр мешава баъде ки тайёр шуд фольгая гирдакоша махкам мекунем ам гӯшта мепечонем я 5 минути дига меиста хеле чӣ меша мулоимаки хушрӯ баъд инам хел тарелкада тагушта лаваш мондум стейка бурида ба нами тарз гирдакошта лимон мондум салати свежий кардам иш барои кӯдакоя тарелкаи майдада гирифтам калонода тарелкаи калонда махсуҷон бе лаваш мехӯрдаг вайда бе лаваш мондам ана инуш боша бо дигар рӯзаи стейки мурғӣ тайёр кардагиём тагушта гречка ҷӯшондум болошда хаму куриная грудкая майда карда мондум намак приправа кардам лимон майда карда мондум салати свежий
апаҷонои хоҳарҷонои ма, дӯстони азизи ма, кадоме ки видеои ма то охирша тамошо мекунад, кадоме ки ждать мекунад маҳқулайша, лайку подписатсия фаромӯш накунед дӯстони азизам. Лайк беҳад камай, просмотр кам шудагиай да ютуб ай сабабе ки да Россия маҳкам кардагиан сус шудагиай, неки аму лайка фаромӯш накунед. Ба кадоме подписатсия кардаги нест, ай подписатсия карда тамошо кунед, ай ҳаматон миннатдор мешам. Рафтем пеши Иброҳим. Мақсуд. Рафтем Иброҳим. иҷада рӯзи денражденияи Иброҳимҷонай 20 феврал баъд кӯдакоя гирифтум развлекательный центр овардум. Иброҳимҷон кати 5 ҷурашай Шаҳрибону Мақсудҷон Шаҳрибону хай духтараки калонаи бозӣ намекунад, просто кати ман рафиқ шава гуфта овардум шаю муслим хонадая гуфт ки ма бозикунӣ намерам, кӯдак нестум мега бозӣ намекунам. ҳамсинфакои Иброҳим 5 кас кати худу 6 касан денраждения ки кадан ҳамдигарошно файрод мекунанд. Ба ман ки иёя набиёрум намешавада, бояд ки расиёд бошем. Инами кати Иброҳимҷон 6 ҷураян, ҳами ҳамошон чиқаку ҷураҳои наздик. Иброҳим бо яктаи дига ҳамсинфакош Рустам ном дора, ҳардошон тоҷиканд. Адига ҳамошон рускиян, 4 дигашон рускиян. Неким беҳад инсонои хубан, очоҳошонам, ҳами родителошон беҳад инсонои хубан. Да ҳамаи миллатҳо ҳами одами нағзу ганда ҳастанд. Барои як одами бад шуда ҳамая ганда гуфта намешавад. Инам хел дӯстони азизи ма, ҳози хайқа кӯдако бозӣ мекунанд, гӯш накишдан бо ҷои хурданӣ мебарумшонанд. кӯдако хела бозӣ кардан, гӯш нашудан. Оли бозӣ кардестану ма иҷа омадам озии хурданӣ заказ мекунамшона. Питсаи сирни заказ кардам. Ҳам хей родитело кати гапзанон кардагем ки то қай питсаи сири холӣ мегирем. Барои он ки хей мо мусулмонаем, мо хели гӯшти мумкин нестай ҳар хела. Баъд ҳами кадоми денраждения кунам фақат сирная питса заказ мекунам. Хай бо картофел, пирожок нам хали. Иҷа пирожное гирифтам, сари ҳар як кӯдак яктагӣ, картофел фри, наггетси гирифтам. Ия барои Мақсудҷон кӯда питса гирифтагиам калонода. Питсаю баъд пирожок. Хабам хали напиток заказ кардам, нам хали шиштан, ҷурако. денраждения гузарондан. Иҷа хурдан шкамошна сер кадан, бо рафтани 2 соати дигар бозӣ кадану баъд хона рафтем. дӯстони азизи ман, апаҷонои хоҳарҷонои ман, кадоме ки дар ширкати атомӣ ҳамроҳи ман кор кардан хоҳам, инами номерода нависен, регистратсия мекунем. Туна кор карданӣ бошен, регистратсия мекунем. Агар ки нахоҳем кор кардан, просто маҳсулотша харидорӣ карданӣ бошен, заказ мекунем, доставка мекунем, мегирем бепулай доставкаш. хоҳишмандом марҳамат. иҷада ман номерои хоҳарак мамондагиам, ай сабабе ки шавари ман иҷозат наметиҳад номери хидма монданда, номери хоҳар мамондагиам. инам хали дӯстони азизам, хоҳишмандо нависен. чӣ хеле ки медонем дар ширкати атомӣ дору, витамин, косметика, хулоса тамоми чӣ фурӯхта мешавад, метавонед харидорӣ кунед. Внимание, внимание, именинница Алекс.
ана иҷа хона омадем. Я 5-6 соат кӯдако бозӣ кардан. Хай баъд омадем хона ба хона тақсим кардем кӯдакоя. Иҷа падаркои овардагӣ ҷурачоша нишонда судем. Пул овардену хай баъзеш ина хеле футболкача овардай. Чорташ хай пул овардай. Ба ин иҷа шоколади хеле чи надписами ам хеле овардай. Я ҳамаша Мақсудҷон кушодак хурдакам 4 дунаш мондай видео кадум. Баъд бо якта игрушкача барои Мақсудҷон овардай. Барои дударут падарка гуфта. Ниҷози видео кадагиём. Чи меган галаваломка. Игрушкаи хушрӯҳак. Вақте ки кӯдако бозӣ доштанд, баъд Шаҳрибония гуфтум хай нигоҳ када бесто, ма я магазин мерам мебиём гуфтум. Дуюм этажи ҳаму торгови центрда чи буд магазини одежда. Дуромадум ам магазини Акула барое ки Иброҳимҷону Мақсудҷон либосча гирифтум. Хабон нишон додастам туна. Да ҳамин ҷа навора ба охир мерасонам. Хайр дӯстони азизи ман. Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад. То навори оянда.